салом алейкум бародарон, моҳоз ба шумо тарзи канал кушодан дар ютуб ва зум кор кардан дар онро нишон медиҳем. Бо шумо Ҷабборов Алишер. аввал агар аккаунт надошта бошед, аккаунт мекушоед. Мо ба ютуб медароем. ютуб даромада ба библиотека мечиқед ва дар инҷо сурати аккаунт аст, онро мечиқед ва дар инҷо ваш канал даруни ҳамин медароед ва агар видео партофтанӣ шудед, инҷоро мечиқед ва чӣ видеои дар кор мепартоед. Баъд агар хоҳед номи каналро алиш кунед, инҷоро мечиқед. Баъд дар инҷо номи канал чизе дар кор аст ва дар инҷо чӣ хел описание чӣ дар кор менависед. Баъд чӣ хел кор мекунад дар ютуб. Мисол дар ютуб то 1000 подписчик боло накунӣ, зум кор кардан наметавонӣ. Барои ҳамин бояд подписчик ҷамъ кунӣ, просмотр ҷамъ кунӣ. Агар 10,000 просмотр шавад, баъд зум кор кардан метавонед. Бояд 1000 подписчик дошта бошем, баъд 10,000 просмотр дошта бошем. Барои ҳамин кӯшиш кунед. И блогерӣ кори осон нестае. Хайр, ино мо ёд додем чӣ хел каналро соз мекунем. Хайр, то боздид.